алҳамдулиллоҳ ки орзуи ягона ва орзуи ҳама бузургтарини ман иншааллоҳ ки ҷомаи амал мепӯша. дар моҳи шарифи рамазон ният кардагем ки сафар кунем ба хонаи аллоҳ. аллакай гуфтушунид кардем, гуфтуи гапо ҳамаро ҳал кардем. иншааллоҳ аниқ шудагай сафар мекунем. як моҳи шарифи рамазона иншоаллоҳ дар маконҳои муқаддас мегузаронам ҳамроҳи ширкати ҳаҷ сентр. кадом нафаре ки ба хонаи аллоҳ сафар карданен ин хели нарх наво ва ин хели ширкат ва ин хели шароит қатъи дига шумо гӯем аина хубтарша намеёбед. нигоҳ кунед, як моҳи рамазон $1500 дар наздикии хонаи худо ҳамун гостиницаҳошон қарор дорад. мисол тамоми ҳамин ҷойҳои муқаддасе ки ҳаста иншааллоҳ ки сафар мекунем. манам ҳамроҳтонам иншааллоҳ. кадом нафаре ки моҳи шарифи рамазон сафар карданен иншааллоҳ якҷоя сафар мекунем. дуогӯ бошем бародарои азиз, ҳама каса дова накушамона то ӯ рӯза ҳама каса иншааллоҳ якҷоя сафар мекунем. кадомоитон ки сафар карданӣ бошед ба хонаи аллоҳ, ина барои шумо аз ҳама шанси хубтарин. $1500 барои гражданинои СНГ ва $1350 боша барои гражданинои Россия. хоб дар наздикии 1 километр аз хонаи худо дур гостиницаҳошон қарор дорад. роҳбаладошон ҳам ба забони тоҷикӣ гап мезананд, ҳам ба забони узбекӣ гап мезананд ва ҳам ба забони русӣ. маълумотҳои бениҳоят пурра доранд ва тӯли чандин солҳо мешавад ки кор мекунанд. аллакай гуфти ҳамун гапҳо яке аз ширкатҳои пешқадам шудагиай. офисшон дар фудсити Москва, дар дуюм этаҷи фудсити Москва. хоб бисёри бародарон ҳамроҳи ҳамин ширкат сафар кардагиан ба хонаи аллоҳ медонанд. мисол ки ин бародаро ягон фанду фиреву ягон ҳилаву найранг надоранд. ҳамин гӯем чандин ҳамин медийни лицоое ки ҳастанд дар дурини инстаграму дар дурини ютуб, ҳамин одамо сафар кардагиан ҳамроҳи ҳамин ширкат. муаррифирам кардагианшон, рекламарам кардагианшон ҳамаша. хоб нигоҳ кунем бародарои азиз, як эҳром кадом нафаре ки мисол аз номи мо гап мезана, аз номи Исмоил Тоҷик занг мезана, дар ини рақамову гап мезана, як эҳром хоб ки нархиш 3000 рубл меиста ва як сумка, ҷойнамоз, тасбиҳ, 5 литр оби замзам тӯҳфа карда мешавад. дар дурини ҳамин нархнома дохил мешавад ҳамаи ҳамино. ва боз кадом нафаре ки ҳаҷи фарзӣ сафар карданен шуморо метонен занг занен ҳамин рақамода оиди ҳаҷи фарзӣ суҳбат кунен, ҳамроҳшон маълумотҳои пурра гирен. гӯш кунем бародарои азиз, кадом нафаре ки 14 рӯзи аввали моҳи шарифи рамазона ҳаҷ карданянд барои шумо бародарои азиз $1250. мисол 4 феврал то 12 марта кадоме ки сафар кардане ҳамин даҳаи аввала мисол дар ҳаҷ гузаронданен шуморо метонен занг занен дар ҳамин рақамҳо. ина $1250. кадом нафаре ки мисол бо ҳамун гостиницаҳои люкс синимат кардани ино мисол ҳама шароитош тенҷ бошаву баъзе бародарон мисол ҳастанд ки мехоҳанд ҳамун наздикии хонаи худо гостиница синимат кунанд, ҳамун дурини ҳамун ё гостиницаи соата синимат кунанд, мисол ҳамун наздикӣ дада чӣ гӯм экономни вариант не камтар ҳастак ку баъзе одам мехоҳанд ки мисол шароитошон хуб боша. барои шумо бародарои азиз $1700, $1850 ҳама люкс гостиницаҳой ва 1700 боша мисол чӣ мегӯянд хеле миёна шай ва экономниш боша $1500. ино ҳамин нархҳои якмоҳаву ҳамин хеле $1550 боша 40 рӯза. кадом нафаре ки 40 рӯза сафар карданен 26 феврал то 5 апрела мақсад $1550. хулоса занг занед дар ҳамин рақамҳои рӯи экран буда иншоаллоҳ бо маълумотҳои пуррара мерасонатон. ҳама каса дуогӯ бошем бародарои азиз ки то ҳамун рӯзе ки сафар дорем то ҳамун рӯза аллоҳи нозанин ана ҷонмона саломат нигаҳ дораву
ами орзуи ягона ва орзуи ҳама бузургтарине ки дар дил дорем худованд ами орзуро бароварда гардонад ва инчунин кадом нафарое ки дар дилтон ами орзуи сафар кардан ба хонаи аллоҳро дорен дуо мекунем ки аллоҳи нозанин хоб шуморам низ орзутон амалӣ гарда ва аллоҳи нозанин баракат дар касбу кортон тия бародарои азиз. аллоҳ ёру мададгортон, умедворум бетараф намешен, навора дастгирӣ мекунен ва кадом нафарое ки хонаи аллоҳ сафар карданен бовар кунем бародарои азиз, ай ина шанси хуби хубуш, ай ина нархҳои арзони арзонуш дига хиёл мекунем ки намеёвем. диго ки як моҳи шарифи рамазон $1500 ва кадом нафарое ки бо гражданини Россия дорен шумода $1350. мисол ин хел шароито айда сафар аз Москва ба Ҷиддаҳ ва боз аз Ташкент ба Ҷиддаҳ. мисол кадом нафарое ки аз дохили ватан ҳастен мехоҳен шумо мисол ҳамроҳи ҳамин ширкат сафар кунен, шумо метавонен мисол ҳамроҳи ҳамин омрӯз ҳамин ака ҳамин қори гап занен, мефаҳмонатон то Ташкента мошино мебиёрантон, таксиҳо мебиёрантон, аз Ташкент прямой мепарен мерен Ҷиддаҳ, ҳаҷтона мекунем ва боз обратно мепарен мебиёен Ташкент, аз Ташкент мебиёен Душанбе. кадом нафарое ки аз Российская Федератсия сафар карданен шумо ай Москва сафар аз Москва мешавад ва аз Москва кадометон ки сафар кунем иншоаллоҳ ҳамроҳ сафар мекунем бародаро, якҷоя сафар мекунем иншоаллоҳ. аллоҳ ёру мададгор